Салом тамошобинони азиз, хушомадед ба канали мо. Боз кам-кам ютуб баргаштосим, графикоя нормални кадосим. Ман аз Тоҷикистон вай овардаги будам, парда овардаги будам. Ҳамина ҳозир шумова нишон метиҳам. Як кори чӣ гӯм кори безебе ки кардам, якбора дӯхта тайёр карда наовардам аҳмуҷа. Фикр кардам ки инҷандиам медӯзан тайёраш ҳамин ҷандиам ҳамун карнизое ки калисо мегӯем ҳаст. Лекин хато кардам, чунки 3 метра обши ҳамун ваям тиреза 3 метр бошад, 3 метра 10,000 ба обши ҳамаш 10,000 ба медӯзим. Гуфтанд ки парда ҳамин қадар пул шудагиш не. Ҳозир ман шумо нишон метиҳам чӣ хел парда гирифтам. Ман ана ин хел парда гирифтам. Пардаи ғафс барои асосан баҳор ки инҷа ва вечна баҳор ба хор рафта намешад арӯшноия, чунки белаи ноч 2 моҳ 3 моҳ давом мекунад. Ман ҳамин хел парда гирифтам. Тагаша материалаш хел як рангаю, аз худаш ҳамин хел узорош ҳаст. Лекин асаби ки ман хел қату пат шудагӣ чанд вақти пакетанда истода, ҳамун узорош маълум не. Мана сохташ рангаш ҷудо ҳама ба маъқул шуд ва рафта вай ба дӯзонда будам, ателе бурдам. Ҷудо ҳам қимат инҷанда пардадӯзӣ кори кардаги хоми ман ҳамунҷа ва надӯзондам. Ҳамин рахи роста 1 метраша 100 рубл ба медозанд. Ба ҳисоби ки мана инҷа ба ҳисоби ки 1 метр инҷа 1 метраш 100 рубл, инҷа 1 метраш 100 рубл. Якта ҳамун мана ҳамун лентаи часпондана 1 метраш 200 рубл, лентаи худаш 80 рубл. Ба ҳисоби ки 280 рубли мефурод. Мана инҷаҳоям ҳамаша метраша 100 рубли ҳисоб кардан, лекин вақт пише ман ба дӯхташ маъқул нашуд, чунки мана хел безеб дӯхтагӣ, рост дӯхтагиш не. Ман худам рафтагим не рафта, шавҳарам гирон омда. Барои ҳамин гашта дигар нарафтам ва чизе кашола накунам, бо меканад, бенур мешавад гуфтам. Нигаред чӣ хел худи ки ученик дӯхтагӣ бо ин қатупат каҷалак дӯхтагӣ. Хай мефаҳмам ин материала дӯхтанаш осон не, лекин бояд нормали медӯхтанд. Мана инҷошам ҳамаш каҷалак дӯхтагӣ. Ин дафъа худохоҳад Тоҷикистон равем, аз дигар гирон рафта дӯзонда мебиём хушрӯ када. Гирдаша ҳамин хел чӣ хел мо қалача мегӯем. Ҳамин хел қалача занонда мебиём. Инҷанда нест анавай қалачи гуфтаги мо. Хай ҳозир ба шуда меистад. Якчанд рӯз пеш ҳамин хел як тарафаша часпондам ман. газмол накардам. Рости гап ман фикр кардам ки ҳамин хел меовезам, сар метиҳад гуфта, лекин нашуд. Всё равно сар наметиҳад то газмол накунӣ ва ина газмол карданаш ба аслаш вай дар кор ҳамин вайҳо мешавад ку пар бо ин газмол мекунад. Газмоли ана ҳамин хела кор шуданаш дар кор. Всё равно ҳозир аз нав меканам ва газмоли ҳама обичный газмоле ки худомо истифода мебарем, ҳамин ки ҳаракат мекунам. ақалла мана хел ҷои мана ин гулаша нею, ҷои мана ин як рангаша газмол кунам. Мана инаш тӯраш ҳозир бо нормални када нишон метиҳам. тамошобинон ҳамин хел ман сари газмол баштам. Инҷа ва покрывали калона кушодам, болош ба пардая чапа када газмол кардам. Барои шумова нишон додан ман ҳозир роста кардам. Всё равно ҷои газмол кадаги ма қаташ на 100% набурафтоз. Ман мехе қатои ваяш мондагӣ рахаш. ҳозир ман шумова нишон метиҳам ҷои газмол кадагию накадагим чӣ хел фарқ кадост. Ба фикри ман всё равно ин ба учу ки махсус ҳамин барои пардаҳо ҳаст, ҳамин хелак дар кор. Лекин то ҳадди ақал чӣ қадар имкониятам бошад газмол мекунам. Мана инҷа ҷои газмол накадагиш. Мана инҷа ҷои газмол кадагиш.
Mana این خیل رختاش все равно هست mana اینها. لیکن از این طرف دیده این طرف به فکر من بهتر. حاضر با چپه میکنم دلش گازمال کردن سر میکنم. این همگی 6 متر 6 متر 3 متر این طرف 3 متر وای طرف. حاضر شنونم باز نشان میتیم چه خیلی شد. کشته یارم آی کشته یارم در کوی باید داده یکی مشتی غبارم آی مشتی غبارم نشاخی گلی تازه و نشم چراغه تا شوله جهت زاینه سنگی مزارم سنگی مزارم آی سنگی مزارم سنگی مزارم آی سنگی مزارم. تماشابینان من پرده زدم. پرده ای که توش بازار خریده تا همین سیویره برداشته آمده بودم. اینا گازمال کردم все равно تا آخرش نشد نپرتافت. بعضی من میخل جاهای قطعش نمیدونم برای چی نپرتافت. میخل وای پارکی هم گازمال کردم با کمتر تر کردم اون آبش گازمال چاشیده هم گازمال کردم نشد. خیلی میستد قدرم страшный не به فکرم. و وقتی утюг досагинда якчанта вая жемчугаш ғалтид мана ин вая жемчугаш ғалтидаги гулаша инҳош истодааст бо баъзи мана ин поина шанги жемчугҳо мана инҷо шанги ғалтидаги ана мехел ин пардаи модарам ки рафта вубур кадаги будим маҳқул када. вақте ки модарам гуфтанд ки ҳаминҷава дӯзон ман гӯш накардам. ӯй кардам ки инҷава нақс када медӯзонам якбора нақс када чен када. лекин инҷанда ҷудо ҳам қимат будааст. ҳамон калсое ки мо тоҷикистонада мекунем ҳамин 3 метр ҷова 10,000 мешавад гуфтанд. 9700 рубл мешавад гуфтанд. примерно 10,000 ман накунондам чунки 10,000 ба худаш ин пардаи гирифтаги моне. мана поинаш мана мехел бо мехел гулош аст ва ваяш тӯри мобайнангиш мана ин хел тӯрашам худаш ба мувофиқа вубур кардим. вубураш калон буд лекин бисёриҳош мана ин ҷоҳои мана ин сафедашам мана ин ҷошам вай буд. михел мана ин материали ғафс поин буд. чом намешад ҷудо ҳам гуфта ҳаминаша вубур кардам. и по цене инаш арзонтар буд барои ҳамина вубур кардим. ва аз ҳама бо якта проблеми калонаш мана ин тарафа чихеле ки мебинед газмол кадаги не. ман ҳамихел ина 2-3 ҳафта пеш часпондам газмол накарда фикр кардам ки ҳамихел меистаду мепартод қаташ гуфта. лекин афсӯс ки напартофт. ана акнун ин дафъа вахатноям ба инаша мекунаму аз нав газмол карда мезанам. а так нормально. лекин ин хел пардаҳо ва ҳатман карнизи калсо дар кор будааст. ин карнизба мана хел қат шуда ин қадарам вид наметиҳад. агар ки ози калсо бошад бо хушрӯтар мешуд. худо хоҳад ин дафъа ягон ҷо ёвим ё аз тоҷикистон заказ кунем ҳатман калсо мекунем. ва ман мана ин пушти пардая пушташа ози чихе шумо ба нишонтиям мана ҳамин хел болоша пушташа вай накунондам. чи кӯтоҳ куниду нагирид набурид гуфтам. ҳамин хел ним метр бо ин пушташанда изофагиш истодааст. чунки мешавад масалан дигар хона ва кӯчи агар вай хона баландтар метавонӣ переделка кунӣ.
хайрат ки ҳамин хел нагир истад гуфтагим, чунки ман камтар аз замин болотар шавад гуфта 5 санти боло кунгум агар ҷудо ҳам вай шуда бурафт. Чӣ гӯям баланд шуда, инаш нормальный, инаш баландтар калта шуд, кӯтоҳ шуд. Ягон бор инаку назм мекунем ҳамин хел меистад. ин хадарам кӯтоҳи бад неюн, ки маба то пола ҳамин хел ровна полки як хел шавад маъқултар. видаш назм мешавад. вақте ки калсо мекунонем ина якбора ҳамонҷоанда соне ваяша дарозиша бо аз нав чем мекунем. все равно ба комментариява мехел саволо мешад ки чанд пул ба гирифтид. ина ман баҳоранда аз Тоҷикистон овардаги будам. инаш 130 сомон метраш, 6 метр гирифтам, 3 метр инҷа ва 3 метр мана ин тараф бим. инаш ҳозир манами исташ 5 метр. 5 метр метраш 50 сомонӣ буд ба фикрам. инаш 130 сомон, инаш 50 сомон буд ба фикрам. камутун фуровард савдо кардим ҳамин хел ва ҳамин чизе гирон омдагим. чӣ қадар шуд? 10 кило обши ҳамин парда, 10 кило худаш, чунки мана ин тарафаш, тарафи ғавсаш ҷудо ҳам вазмин. фикротона комментария менависитон. Чӣ хел шудааст парда? ҳозир бо камтар адуртар нишон медиҳам. Sonae Ohank DJ مشهوری تیرازی جان در تاجیکستان از خوجم